Сеюм зан гирифта. Бош шаваша, мардак метона, мегира. Э, ҳамо мардакоям одаман охи, дилото кам дарак сӯза охи. Э, тоба кардум, худоё, э, мебардорем масъалаи дузанагӣ. Ҷалолиддин зани дуюм гирифт, Икромиддин зани дуюм гирифт. Э, мо мегина охи, аят аяду та хуб нест. Савоб меша, ҳеҷ гап нест, дугона шуда мегардем. Э, ягон чи гап зан, дугона. 100%, апаҷон. И гапи мардум ҳама дурӯғ буда, и овозои мардум ҳама дурӯғ. Ҳамин то ба гӯши худат нафаҳми, ба чашми худат нафаҳми, набинӣ, дурӯғ буда ҳамаш, апаҷон. Иқа дили бузург доред шумо, иқа саводи баланд доред, иқа ақл доред шумо. Шумо ба фикр маълумоти олӣ доред, на? Маълумоти олӣ, таҷрибаи калон дорум, дугона. Иқа гапошон дуруст дидем. Ман шумо да ҳозир як гап дорам, апаҷон. Гап дорӣ ё ягон савол дорӣ? Апа, ман шумо да ҳатман як гап бояд бугум. Апа, гап дорам шумо да. Фақат шумо чой гарма гиред. Гиред шумо чой гарма, апа. Ма чӣ гап ма шумо да гум? Ма шумо да як гап дорам. Ҳатман да ки гуфтанам дар кор, апа. Майли. Қад як гап дорам, апаҷон. Шумо чой гарма гиред? Майли. Пурсидани шумо да чӣ гуфтаним, апаҷон? Пурс, пурс. Шумо зани Абу Бадриддине, на, апа? Бадриддин не, Бадриддинҷон. Ана вай. Абу Бадриддин ҷон монакун. Ман зани дуюм шумо.